Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настроенотон созай. Ина имрӯз бекор шудем барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Яке бардро бисёр видеои зур ай заминҳои арзон аст, ай хонаҳои арзон ва квартираҳои арзон мешава. Марҳамат, видеои имрӯзаро то хиша тамошо кунем. Бардро боварӣ дорам ки нархҳои ҳамин беҳтарин айда хулоса. тамошо кунен аз ки ҷое ки хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен. Ман арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам. Ва касе ки хонаҳай, мошинай, чизе барои фурӯш дорем бардро, инами рақамҳои десен, имо WhatsApp дароӣ кунен, мо барои харидоро рекламаш мекунем, чизе рӯй мекунем бардро. Ва чӣ гуфтанем, аму як дона лайки бепла аёто наброрен, касе меҳмонен, форатон ки видеои намара якмин шуда тамошо кунен, подписатсия кунен бардро, лайкорам фаромӯш накунен бо як бор дига. Ана ки мерем ососта то охири видеора тамошо кунен. дӯстони азизам, 1000 рубли русӣ баробар ба 143 сомониву 49 дирам. Ина десем бардро 1000 рубл 143 сомони хай 49 дирам. Ина бо курсам гуфтам бардро, лайкора фаромӯш накунед. дӯстони азиз, ака курса барои чӣ гуфтам? Барое ки дар видеои пешна бисёри бардоро нависта буданд ки курса бумон бо тенҷи бад мешавада ака. Бардро 1 миллион имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшии заминие қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Туғул. ҳозира номаш бардро Орион будай 11 сотиқ заминда 4 дар хона як кайлдор кардагиай. Ремонтш бардро евро ремонт дора, ана болоша бардро мешава ки хона кини болои ами хонара. Болоша ҳози дастурат мебинем бардро се тарафаш треза дора. мақсад ки болоша мешава ки хона кини детаҷаш кини да. Дар пеш хона бардро бо ду дар хонаи дига ҳастай, ози ушам дар видео мебинен. Овсвет качай дора, ҳуҷҷатош 100%ай, ана бардро гирди хона маҳкам будай, дарвозаи калони хушуд часпондагӣ, чойлови ангур дора бардро, ақиби хонада агарот доштай, заминаш дарахтои мевадиҳанда дора, картишкарам бардро коридагиян. касе ҳами хонара бихара бардро, мисол ҳамун картишкаош қатида бигем мешава. ошхона, ҳамом, оғили детаҷа дора бардро, дар ана қариби хона ана мактаб, духтурхона ва паркам наздик будай дӯстони азиз. нархша 350 000 сомонӣ мега, урусиву доллараш дар бар экран навистагим бардро. ана касе харидори аниқ бошен арзонам мешава, хушрӯ арзон мекунем гуфтагиай. ё ана ба хона дар шаҳри Душанбе ам боша, алишам мекунам. хулоса бардро хай фаҳмиден чӣ хелеай. бисёр нархи хубай бардро ноҳияи Фархорда занг бизанен, ҳамаи маълумотша бигирен. 11 сотиқ замини 4 дар хонаи фасонай, хонаҳои навам бардро. инами хонаи инами навай, инами сурат мисол видеои десен хонаҳои навам. бардро номерои телефонаш ҳастай, дига маълумотоша да ҳами рақамҳо занг бизанен. ана бози видео мерава, дарини хонаву мисол дига ҷоёша тамошо кунен. ана баъди хона бардро бо хонаву ана замини квартираҳои арзон мешаване ки оли тамошо куненда. дӯстони азиз, монда набошен, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. ман гуфтам ки як ҷода ёнбош кунен, ба ҳазур тамошо кунен. аба чам ёнбоша парто. бардро мегзарем ба хонаи навбатӣ, ана хонаи фасоне ки хонаи фушӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Гилрез. 8 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасон кардагиай. ремонт дора бардро времянка, ҳамаи чӣ доштай хулоса. нархша 65 000 доллар мега, ба сомонӣ 733 000 сомон мешава. хайна рублшам мондагим бардро. ана дӯстони азиз, хай дига маълумотош навистагӣ нест. агар шумо харидори аниқ бошен, дар инами рақамҳо имо WhatsApp-ам дора, номерои Россияй. дӯстони азизам, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. 3 миллиони имрӯзаи бародаро як квартираи фасонайне ки ами касе ки пул дорем бихарем бешухӣ. хушугӯш кунен.
квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе маҳаллаи Крупский дабудай пишти бозори Корвон. Дихонага дар 3 этаж қарор дорад 42 квадратный метр. Ремонташ навай, ремонти фасон кардагиам бардуру. Ов свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, дар трезаш пластика задагия бардуру. Ози камтар хинакай ку мисол ҳама шароитош хуб будай, нанигак да сурат ҳамаш маълумаю хи. Нархша 285 000 сомонӣ мега, ана бардуру бо мумкин арзонам кина. Русиву доллараш бардуру дар бар экран навистагиам, ҳози занг бизанем бихарен, ше бешуқӣ созае. бардурои азизам мегзарем ба 4-ум эълони имрӯза. Ина як квартираи фурӯшӣ бо дар шаҳри Душанбе. Аз ки ҷое ки дар корай бинависен комментарияда, ман ҳаракат мекунам биёвум. Я дона лайки беплам аётонам бурӯрен. Дӯстони азиз, квартираи фасон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Қаҳоров. Якхонага дар 4-ум этаж қарор дорад 33 квадратный метрай. Ремонташ дастурат маълумай бардуро, кухни, кайлдор, ҳамаш аделни ай. Дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтагия, ов свет ҳама шароитора дора. бардуро бисёр чизоша мисол дар дуруни хона места. Мақсад ами хонара вақте бифурӯша бисёр чизоша намегирифтиян. Нархша 250 000 сомонӣ мега, бо савдо ҳам мешава. бешуқи беҳтарин нархе. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. 5-ум эълони имрӯзаи мо бардуро як замини фасон хушрӯ гӯш кунед. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, наздики молбозораш дабудай бардуро. ай бозори хар 1 километр дуртар будай. 3 сотиқ заминда 3 дархона рақати кайлдораш, фундаментош рехтагӣ, гирди замин маҳкам, дарвозаи калони хушрӯ часпондагия бардуро, ов свет ҳаст. дар қарибиш мактабам наздик будай. ҳуҷҷатош 100% бардуро, нархиш 65 000 сомонӣ. бовар ки зурай нархше. мегири замини як хона мекунӣ, медурои зиндагӣ кардан мегирӣ. 65 000 сомон бардуро, харидорои аниқ занг бизанен. русиву доллараш дар бар экран навистагиам бардуро. лайкам фуромӯш накунем бо як бор дига. бардурои азиз, агар тамошо кардеса бошен, лайка биҷиқена. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бардуро квартираи арзон айнеки. квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. бардуро дихонага дар 4-ум этаж қарор дорад, 45 квадратный метр. домои пешинаи хона ремонт доштае. соҳиби хона мега ки хонаи истиқоматӣ, дуҳуҷрага, ошиёнаи 4-ум да мебошад. маҳаллаи Навобод, наздики мағозаи Бахт. дорои 3 балкон дора, ҳуҷраҳои алоҳида ва таъмири миёна. фавран фурӯхта мешуда. бардуро нархша 149 000 сомонӣ. ана мумкин арзонам кина. дӯстони азиз, дар шаҳри Исфарай. номерои телефонаш ҳаст, бардуро занг бизанед, дихонагара 149 000 сомон бихаренед. бисёри бардурон намистабданд ки аз шаҳри Душанбе ҳам квартираи арзон биё. бардуро ина квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якхонага дар 11-ум этаж қарор дорад, 32 квадратный метр, 46-ум микрорайон ай. дом бардуро навастройкаи хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки срочна квартираи фурӯшӣ дар 46-ум микрорайон, лави соҳил дабудай. хона бардуро дар 11-ум этаж қарор дорад. доми 17 этажа мешава. сохтмонаш нав дар 7-ум этаж рафтесай. без посредникай. бардуро нархша 165 000 сомонӣ. маълумоти бештар агар мефуратон ки бигирем бардуро, ина номерош ҳастай, харидорои аниқ занг бизанем. бардурои азиза, мана як хонаи фасон, бовар кине, нигоҳ ку химегӯи Дубая. квартира фурӯшӣ бардуро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. дихонага дар 10-ум этаж қарор дорад, 50 квадратный метр. дом бардуро навастройкаи хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки хона дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, пишти бозори Нехида будай. хона дар 10-ум этаж қарор дорад, 50 квадрат, дихонага без ремонт коробка. нарша бардуро 173 000 сомонӣ мега. мумкин хай бардуро ягон сомон арзон кина, агар харидори аниқ бошен. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед, ай номи канали Савдутиҷӣ саломаш барасонед.
дӯстони азиз мегзарем ба ноҳум эълони имрӯза хаста набошем бардро. Ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Хонага дар 2 этаж қарор дорад, 36 квадратни метр, 31 микрорайон. домои пешинаи бардро хона без ремонт коробка гуфтагия ина ки ремонтш мумкин миёна боша ба фикри худам. соҳиби квартира мега ки срочна хонагаи фурӯшӣ дар ҷои хубай, мисол райони Тихия гуфтагия бардро, ремонтш косметически кардагӣ бидай, харидоро занг бизанем, бо ба телефон мефаҳмонам, нарша 200 000 сомонӣ мега. дар бар экран нависагем бардро русиву долларша, харидоро аниқ ба занг бизанем, беҳуда ғам натем бардро. бардрои азизам мегзарем ба квартираи навбатӣ, ана квартираи арзоне ки квартира фиши бардро қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, сехонага дар 7 этаж қарор дорад, 88 квадратни метрай. дом бардро новостройка будай, хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки сеҳуҷрагай коробка дар 7 этаж қарор дорад. бинои мазкур дар назди стадион ҷойгирай. дорои техпаспорт мебошад, лифт надора бардро. хай ба лесенса боло поён фуромадан мегири, шарте як лифт дошта боша. нарша бардро 196 000 сомонӣ мега, сехонагай бо варки 100% меарза. занг бизанед. хоб бардрои азиз, ана бо як бор дига хай бигем, монда набошен. ба лайкорам бисёр гуфтам чума ми видеода лайка биҷиқен. хай ки лайкотонам систайне ки бовар кине. اون ویدیو ما تماشا کردم 20,000 پراسموتر گرفته، ای 20,000 کس لایک مونده. 1000 کس لایک مونده بردرو 20,000 همین ویدیو مرا تماشا کردیان. من نمیدونم این ویدیو مرا ممکن یگان امریکانسو تماشا میکنن یا فرانسوزا تماشا میکنن. خیلی قشدم شیگر بگم. دوستانی عزیز شوخی میکنم. من همین کم کم نسترنیم باشه با یک هم خیلی شوخی کردن میگیرم ده دوستانی عزیز. خیلی خلاصه انا گپ نسترنی ما دایده، اگر نسترنو باشه همین کم کم شوخی هم میکنیم. باور که خیلی خنده هم درست میگه کو اونم یک کامنت را دانویسه که بخنده که چخچخ همین خنده هم درست میگه. برای اون بردرو انا کم کم نسترن داشته باشم، کم کم شوخی کده قچمو چخچخ میفورم بکنم ده. خب گپ های استومتم انا از کجایی که خونه زمین کوارتیرا در کره در کامنت را بنویسین، من حرکت میکنم که در ویدیو آینده یافته برای شما را رکلام کنم. و اگر ویدیو امروزه ما بردرو شما دا معقول شده باشه، هم یه دونه لایک به پلایتو نبرورین، بجقین یه دونه لایک و کسی مهمون بردرو پادپیساتسیا کردگی نباشین، فوراتون که ویدیو اینا مرا یکمی شده تماشا کنین بردرو، اینم پایین در کنوپکای پادپیساتسیا، اونم را بجقین تا از نوارهای اینا با خبر بشین. و اگه ویدیوی امروزه ما را بها میگذارین اگه بهای مثال 2 3 پستر آیا امو کامنت را در بهای 5 بنویسین، من میفهمم که شما تا آخری ویدیو را قطعا تماشا کردین. زنده باشین بردرو، بسیاری بعد گپ زدیم تا ویدیو آینده خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه. خیلی